ассалому алайкум бинандагони арҷуманд. ин лаҳза рӯйнавор боз ман ҳастам Мирсаид Саториён ва он чи ки имрӯз маро водор намуд то бори дигар бо шумо ҳамсӯҳбат шавам, ин санги маломат задани баъзе аз нобакорон, баъзе аз афроди гумроҳу ҷоҳили дур аз ватан аст, ки бо истифода аз сомонаҳои иҷтимоӣ, бо истифода аз шабакаи ютуб баъзе аз андешаву ақидаҳои ғаразноки худро, ки тавассути онҳо мехоҳанд обрӯи ҷумҳурии Тоҷикистонро пас зананд, ба сари ин мардом бор мекунанд. ҳамзамон бо воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ, хусусан фейсбук, паҳн мекунанд ва вокуниши навбатии мо, ки ба чунин афрод нигаронида шудааст, асосан ба масъалаи соҳибистиқлолӣ, ба масъалаи ифтихори миллӣ, ба рушду нумӯу ободиҳои Тоҷикистони азиз дар масири 28 соли соҳибистиқлолӣ рабт хоҳад дошт. ва бояд зикр кард, ки ҷумҳурии Тоҷикистон даврони 28 соли соҳибистиқлолӣ ба як қатор муваффақиятҳои назаррас ноил шуд, ки ҳама ин дастоварду комёбиҳо қабл аз ҳама меваи истиқлолият аст ва ҳамзамон хизматҳои арзандаву сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат. мутаассифона имрӯз як қатор афроди нобакору ҷоҳилу аҳмақе пайдо шуданд, ки мехоҳанд бо воситаи андешаҳои ғаразноки худ ободиҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро нодида гиранд ва ин кишвари соҳибистиқлолро дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамчун ҷумҳурии қафомонда муаррифӣ кунанд. бояд зикр кунам, ки мо ҷавонони ватанхоҳ, ки дорои ифтихори миллӣ ҳастем, ба ин роҳ намедиҳем ва ин вокунишам ба ин вобаста аст. бояд зикр кард, ки ҳар замону ҳар маконе ки пешвои миллат ба он ҷо ташриф меоранд, қабл аз омаданашон гул мешукуфад. худ шоҳид ҳастед, ки даврони 2-3 рӯзи охир, ки пешвои муаззами миллат дар вилояти Суғд сафари корӣ доштанд, чӣ қадар ободкориҳо шуд, хусусан дар ноҳияҳои кӯҳистҷони Мастчоҳ ва Деваштеҷ. як қатор иншоотҳои нав бунёд гаштанд, бо тарҳи замонавӣ, хушзоқ ва мавриди истифода қарор доданд, ки ин ҳама меваҳои шаҳдбори истиқлолиятанд ва хизматҳои арзандаи пешвои миллат. ман аз он нафароне, ки аз пушти экранҳои компютер нишаста дар сомонаҳо мақола мекоранд ва дар видеоҳо бо садои арангосиву харонаи худ ҷор зада ин ҷумҳурӣ, ин ватани соҳибистиқлоли моро дар назари дигарон шумрӯ карданиам, пурсиданиам, ки шумо худи шумо барои ин ватан, барои ин миллат, барои ин халқ чӣ кор кардед, чӣ хубӣ кардед, ки имрӯз истода кинаҷӯӣ доред, имрӯз истода танқид мекунед, имрӯз истода камбудӣ мекобед. худатон намедонед, ки ҳар куҷое кор аз камбудӣ аст, вале ин камбудиҳо дар масири сафарҳои пешвои миллат зина ба зина ислоҳ шуда истоданд. маҳз ҳамин сафарҳо васила мешаванд, ки имрӯз ҷумҳурии азизи мо ба яке аз кишварҳои пешрафтаи Осиёи марказӣ, на танҳо Осиёи марказӣ, балки ҷаҳон мубаддал гаштааст. имрӯз кишвари мо кишвари сайёҳӣ аст, ки аз тамоми нуқоти олам барои тамошои он меоянд. ин гувоҳи он аст, ки ҷумҳурии Тоҷикистон воқеан имрӯз пешрафтааст ва таҳти сиёсати созандаву сулҳпараронаи пешвои миллати худ қарор дорад ва рушд карда истодааст. ҳамзамон ин нафарони ғаразнок, ки бо андешаҳои аблаҳонаи худ мехоҳанд ин миллатро таҳқир кунанд, мехоҳанд ин миллатро шарманда кунанд, он камбудиҳои хурд, он ҷузъиётҳои норавшанеро ҳамчун далел, ҳамчун факт даста карданд, ки наметавон онҳо боиси хандахариши ин кишвар шаванд. зеро ободиҳое дар пеши мо меистанд, ки ин ҷузъиётҳои кӯтоҳтарин дар назари мо ҳеҷанд. онҳо имрӯз муҳоҷиратро мисол меоранд, мурдани муҳоҷиронро берун аз ватан мисол меоранд ва ин ҳамаро ба сари ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мезананд. бинандагони гиромӣ, ҳар як кадоми шумо медонед, огоҳ ҳастед, ки дар тамоми нуқтаҳои
دنیا امروز روند مهاجرت ادامه دارد. با گسترش و ظهور معرکه جهانی شوی مهاجرت هم رشد کرد. خود بینید تاجیکان میروند به روسیه پای مهاجرت، مردم روس میروند به اروپا، اروپا به امریکا، امریکا به استرالیا باز میگردند به اروپا و همیگونه مهاجرت یک روند طبیعی است. ای ابلهان، شما نمیدانید که پیش راه مرگ را گرفتن امکان ندارد، خواه آن در داخل کشور باشد خواه بیرون از کشور. زیرا انسانیت، نه تنها انسانیت، هر آن جانداری که به دنیا میآید میرنده است، شهد مرگ را میچشد. شما که خود را مولا میگیرید، مسلمان میگیرید، البته که از این پهلوهای نازک آگاهی دارید، پس برای چی جار میزنید که بیرون از کشور مردن این گناه حکومت است؟ و خوشبختانه امروز یکی از شرکت های وطنی انتقال آنهایی را که بیرون از کشور در غربت، در غریبی، در مهاجرت جان دادن به جمهوری تاجیکستان بدون یگان خیل مزد، بدون یگان خیل پاداش انجام داده ایستاده است. این مگر یکی از خدمت های دیگر پیشوای ملت نیست که توسط یک شرکت وطنی به راه ماندن این اقدام و آنهایی که امروز خود را غمخوار این ملت نشان میدهند و بیرون از تاجیکستان فعالیت میکنند، مگر شما از پول خود این کارها را انجام میدهید؟ البته که نه، زیرا درآمد شما برای این نمیرسد. پس برای چی بانگ خطر میزنید؟